роҳҳо пайвандгари дилҳо. Ба канали мо обуна шавед ва қалби худро бо навовариҳои Тоҷикистон наздик кунед. Дар замони истиқлоли давлатӣ соҳаи роҳу нақлиёт бо маром рушд намуда, дар натиҷа ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба яке аз ҳадафҳои стратегӣ раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ қариб ки ноил гардид. лоиҳаи сохтмони роҳи автомобилгарди Роғун Обигарм Нуробод аз ҷумлаи онҳоест ва кор дар ин масир оғоз гардид. чӣ тавре ки ҳамаи мо медонем, имрӯзо сохтмони иншооти бузург нерӯгоҳи обии барқии Роғун рафта истодааст. роҳи мавҷудбуда ки лаблаби дарёи Вахш рафта мегузарад, имрӯз як қидаи он зери ин обанбор мемонад. бинобар ин имрӯз зарурияти он пайдо гардидааст ки роҳи мазкур аз ин минтақа кӯчонида шавад ва сохтмони ин роҳро дар назар гирифта шудааст. роҳи автомобилгарди Обигарм Нуробод бинобар сабаби мушкил буданаш ва дар қидаи кӯҳӣ гузаштанаш ба 3 марҳила ҷудо карда шудааст. имрӯз корҳои сохтмонӣ дар 2 қитъаи ин лоиҳа бо гузоштани санги асос аз ҷониби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. акнун марҳила ба марҳила мушкилии рафтуо тариқи роҳи Роғун Обигарм Нуробод бартараф мешавад. лоиҳаи сохтмони роҳи мошингарди Роғун Обигарм Нуробод идомаи иқдомоти давлату ҳукумати мамлакат ҷиҳати ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон мебошад. маблағи умумии лоиҳаи Роғун Обигарм Нуробод зиёда аз 4,3 миллиард сомониро ташкил медиҳад ки маблағҳои грантӣ ва қарзҳои имтиёзноки шарикони рушдро дар бар мегирад. 我叫杨强，是湖南路桥的职工，在这个项目负责现场的生产活动。 من янчан дар қитъаи аввали сохтмон ҳамчун муҳандиси минтақа ҳастам. 很荣幸能够参与塔吉克斯坦共和国的这个建设。 мо хеле хурсандем ки дар тендере ки дар Тоҷикистон шуд иштирок карда ва моро интихоб карданд. 我们公司的海外项目遍布亚洲、欧洲、非洲及大洋洲。 ширкати мо дар бисёри мамлакатҳои берун аз хитой кор ва фаъолият кардагӣ аст, аз ҷумла Африка, дар мамлакатҳои Европа, Азия кору фаъолият кардагиам. 尤其是桥梁以及隧道的建设全球知名。 ширкати мо яке аз ширкатҳои пешрафтаи ҷаҳон дар масъалаи нақл ва пулҳо мебошад. 我们有信心保证质量、保证安全，按照合同工期完成任务。 мо аз рӯи талаботҳои фармоишгар сохтмонро дар муддати кӯтоҳ аз рӯи шартнома ба этмом мерасонем. бехатарӣ ва сатҳи корро ба сифати аъло ба этмом мерасонем. инчунин сарфа намудани вақт ва сӯзишворӣ барои кашондани молҳои ниёзи мардум дар ҳама фасли сол, таъмини ҷойҳои корӣ ва ба ин васила баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум мебошад. бо мақсади самаранок ба роҳ мондани корҳо татбиқи лоиҳа дар 3 марҳала то соли 2023 ба нақша гирифта шудааст. имрӯз чун оғози корҳо ҳисобида мешавад, дар қитъаи якум
корҳои сохтмонӣ оғоз гардид. аз он ҷумла зиёда дар 6 нуқта корҳои сохтмонӣ оғоз гардиданд. асосан имрӯз корҳои кандани замин, корҳои васеъ намудани роҳҳои мавҷуда, корҳои сохтмони лагер барои пудрачӣ, корҳои сохтмони бино ва иншоотҳо барои машваратчиёни байналмилалӣ ва машваратчиёни маҳаллӣ идома доранд. аз он ҷумла дар қитъаи як имрӯз зиёда аз 30 техникаи сохтмонӣ сафарбар карда шудааст. коргарон бошанд, имрӯз дар қитъаи як 22 кормандони аз хориҷа ҷалб карда шуданд ва зиёда аз 40 коргар ва кормандон аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб карда шудааст. дар доираи марҳалаи якум бунёди роҳи асосии Роғун оби гармтаги Камар ба масофаи беш аз 30 километр, сохтмони нақбҳои Қандак ва Қарағоч ба дарозии қариб 3.5 километр, сохтмони 5 пули нав, таҷдиди 1 пули мавҷуда ва дигар иншооти сарироҳӣ ба нақша гирифта шудааст. дар лоиҳаи мазкур сохтмони 3 нақб ба назар гирифта шудааст. нақб якум бо дарозии 1610 метр, нақби дуюм бо дарозии 1700 метр ва нақби сеюм бо дарозии 2590 метр. қитъаи якум 32 километр роҳро дар бар гирифта сохтмони 6 пул дар назар гирифта шудааст. дар қитъаи аввали сохтмони 2 нақб ба назар гирифта шудааст. пудрачии корҳои сохтмони ширкати чинӣ Хунан Road and Bridge Construction Group мебошад. назорати корҳои сохтмониро ширкатҳои муштараки Temelsu International Group Италия ва ширкати ҷопонии CTI ба уҳда гирифтаанд. лоиҳаи нави қитъаи Роғун оби гармробод ки бо талошҳои ҳукумати мамлакат сарчашмаи маблағгузории он дарёфт гардидааст 86 километр, яъне аз километри 72 то 158 шоҳроҳи Ваҳдат Роғун Нуробод Рашт Лахшро фаро мегирад. инчунин дар доираи лоиҳа 70 километр роҳҳои маҳаллӣ низ бунёду навсозӣ карда мешаванд. лоиҳаи мазкур бинобар дар шароити кӯҳӣ ҷойгир буданаш бисёр иншоотҳоро дар бар мегирад. иншоотҳои муҳофизатӣ, аз он ҷумла иншоотҳои обпарто, сохтмони такядеворҳо, сохтмони қубурҳои обпарто, муҷаҳҳазонидани роҳ бо элементҳои бехатарӣ ва дигар элементҳоро дар бар мегирад. дар лоиҳаи мазкур инчунин равшании беруна дар маҳаллҳои аҳолинишин ба назар гирифта шудааст. инчунин тамоми роҳҳои маҳаллаҳое ки дар ҳамшафати роҳ мавҷуд ҳастанд дар қитъаи якум бошад дарозии 30 километр онҳо аз навсозӣ карда мешавад. дар қитъаи дуюм бошад ба дарозии умумии 45 километр роҳҳои маҳаллӣ барқарор ва асфалтпӯш карда мешаванд. инчунин сохтмони изгоҳҳо дар назар гирифта шудааст. аз он ҷумла дар қитъаи як сохтмони 28 изгоҳ, инчунин майдончаҳои истироҳатӣ бо муҷаҳҳаз гардонидани хонаи модару кӯдак ва ҷои дастшӯӣ дар қитъаи як бошад 4 ҷой ва дар қитъаи 2 бошад 6 ҷойро дар бар мегирад. айни ҳол дар лоиҳа бештари корҳо барои тахту ҳамвор кардани роҳ рафта истодаанд. тибқи лоиҳа инчунин корҳои иловагӣ низ ба нақша гирифта шудааст ки аз қабили насб намудани аломатҳои роҳ, равшандиҳӣ дар маҳаллҳои аҳолинишин ва қубурҳои обгузар ба назар гирифта шудааст.
бунёди қитъаи роҳи мошингарди Роғун оби гарм Нуробод низ мисли қитъаҳои дигар тибқи стандартҳои ҷаҳонӣ ба роҳ монда шуда ба пайвастани қитъаҳои дигари шоҳроҳи дорои аҳамияти байналмилалӣ ба маротиб зиёд гардидани ҳамлу нақли мусофирон, молу маҳсулот ва рафтуомади боз ҳам беҳтару бехатари аҳолии ноҳияи минтақаи Рашт ва вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо маркази мамлакат мегардад. мақсади асосии сохтмони иншооти мазкур таъмин намудани бехатарӣ ва таъмини ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт аз ҷумла ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ намудани ҳолат ва андозаҳои геометрии роҳ. роҳи мазкур тибқи талаботҳои меъёрҳои байналмилалӣ лоиҳакашӣ карда шудааст. боварӣ дорем ки баъди сохтмони он яке аз роҳҳои беҳтарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон мегардад ва рафтуомади шахсон тариқи ин роҳ метавонад ба осониҳо оварда расониданд. муҳандисони таҷрибадор, муҳандисони дар соҳа кору фаъолият карда ҷалб карда шуданд ки таҷрибаи хуби сохтмонӣ доранд ва боварӣ комил дорем ки бо таҷрибаи бои ширкати сохтмончӣ ва ширкатҳои маҳаллӣ мо ин роҳро ба як сифати хуб дар моҳлатҳои муайян гардида сохта ба истифода медиҳем. марҳалаи дуюми лоиҳа қисми боқимондаи роҳи асосии Тагикамар Нуробод ва роҳи байнидиҳавиро дар бар гирифта, ҳамчунин сохтмони нақби Тагикамар ба дарозии 2,6 километр, 6 пули нав, таҷдиди 1 пули мавҷуда, 1 пули минтақавӣ ва дигар иншооти нақлиётӣ пешбинӣ карда шудааст. шумораи мутахассисону сохтмончиён дар татбиқи ин марҳила ба 170 нафар мерасад ки аксарият сокинони маҳаллӣ мебошанд. айни ҳол мо дар ин шоҳрои оби гарм то Нурободро сохтмонро сар кардем. айни замон корҳои тайёрӣ ва ҳамворкунӣ ин роҳ рафта истодааст ва мо дар километри 9 ин шоҳроҳ қарор дорем. аксарият коргаронро аз мардуми маҳаллӣ ва муҳандисони ватанӣ ташкил медиҳанд. айни замон фазои кор ва шарту шароит ба ҳама маъқул аст. мо як фазои хуби барои давомнокии ҳамин кор баро мондем. мардуми маҳаллӣ ва муҳандисони ватанӣ ва инчунин дигар мутахассисони ватанӣ ки бо мо ҳамкор ҳастанд дар баробари сохтмони ин шоҳроҳ ки зиёда аз 3 сол тӯл мекашад бо маоши хуб ва ҷои шарт шароити хуби ҷои зист таъмин ҳастем ва ҳамчунин бо чунин саъю кӯшиш мо саҳми худро барои ободсозии ватан мерасонем. таҷдид ва навсозии ин роҳ шароитеро фароҳам овард ки шаҳрвандони маҳаллӣ дар баробари соҳиби ҷойи кори мувофиқ ва маоши баланд гардидан инчунин дар обод намудани ватани хеш саҳми арзандаи худро мегузоранд. дар ин минтақа хобгоҳи шаҳрвандои Хитой ва шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ин тараф минтақаи ҷойхоби
شهروندای تاجیکستان که از منطقه‌های دور آمدگان خوب میروند. ما برای پیشروی کارمان شرایط را برای کار تامین کرده ایستادیم. در راه اساسی ما از طرف منطقه دستی راست 1 کیلومتر و 800 متر جایگیر از خوابگاه. در مرحله سیوم لایحه ساختمان پل بزرگ با درازی تقریباً 760 متر با نقشه گرفته شده است که با استانداردهای بین المللی بنیاد می‌گردد. مبلغ‌گذاری پل بزرگ از جانب بانک آسیایی سرمایه‌گذاری‌های زیرساختاری عملی می‌گردد که حجم آن 50 میلیون دلار آمریکایی میباشد. айни ҳол мо дар қитъаи дуи лоиҳаи сохтмони роҳи автомобилгарди оби гарм нуробод қарор дорем. лоиҳаи мазкур сохтмони 45.7 километр роҳ, як нақ бо дарозии 2590 метр ва 8 пулро дар бар мегирад. айни замон дар лоиҳа 12 нуқтаи корӣ аз он ҷумла корҳои заминӣ рафта истодаанд. инчунин корҳои мобилизатсионӣ яъне сафарбар намудани техникои сохтмонӣ давом дорад. то ҳолати имрӯза барои иҷро намудани корҳои сохтмонӣ зиёда аз 60 техникаи сохтмонӣ сафарбар карда шудааст. дар лоиҳа айни замон 151 нафар корманд ба кор гирифта шудааст, аз он ҷумла 95 коргарони маҳаллӣ ва 51 нафар коргарони хориҷӣ ба кор ҷалб шудаанд. лоиҳаи сохтмони роҳи автомобилгарди оби гарм нуробод дар асоси меъёр ва қоидаҳои сохтмонӣ ба дараҷаи сеюми техникии роҳҳо дохил гардида аз ду хати ҳаракат иборат мебошад ки паҳноии стандартии он ба 12 метр баробар мебошад. аз ин паҳноии қисми роҳи мошингард ба 7 метр баробар аст ва канорҳои ду тараф ба 12.5 метр баробар мегардад. барои кормандон ва мутахассисони хориҷию маҳаллӣ ки дар татбиқи ин лоиҳа фаъолият менамоянд шароити мусоиди корӣ фароҳам буда бо либоси мавсимӣ ва хӯроку ҷойи хоб таъмин карда мешаванд. роҳи мазкур бештар аз қисматҳои кӯҳӣ мегзарад ва ҳамин хотир барои бехатарӣ сари вақт таъмин карда истаем. дар роҳи мазкур ки ҳамин техникаҳо сафарбар карда шудагӣ ҳаст, ҳар саҳар омада бо каска, бо жикетҳо, бо пойафзол таъмин ҳастанд. сари вақт дар ҳамин минтақа ба як воситаи нақлиётии таъмин кардагӣ миям ба ҷои техникаҳошон дар ҳамин самтҳо фаъолият мекунанд. ҳама роҳҳо ай ҷиҳати бехатарӣ назорат карда мешавад. ҳадафи асосии лоиҳаи мазкур таъмин намудани бехатарии ҳаракат ва тавсеяи робитаҳои байналмилалӣ, рушди сайёҳӣ, инчунин дар доираи татбиқи он фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва бо ҳамин роҳ баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии сокинони водии рашт ва вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон мебошад. яъне роҳ бо сатҳу сифати беҳтарини ҷаҳонӣ бунёд гардида рафтуомади мусофирон ва ҳамлу нақли мол тавассути он дар 4 фасли сол таъмин карда мешавад ва барои робита бо кишварҳои хориҷӣ имконияту шароити муосир муҳайё мегардад. ёдовар мешавем ки бунёди роҳи мошингарди ваҳдат, роғун, нуробод, рашт, лахш бо дастгирии шарикони рушд ҳанӯз соли 2005 оғоз гардида дар доираи лоиҳаҳои сармоягузорӣ беш аз 310 километр роҳҳои дорои аҳамияти байналмилаливу ҷумҳуриявӣ ва 138 километр роҳҳои маҳаллӣ ба маблағи умумии 1.9 миллиард сомонӣ сохта ба истифода дода шудааст. бояд зикр шуд ки дар радавандии ҷаҳонии сифати роҳҳо ки ҳамасола аз ҷониби таҳқиқоти байналмилалии
حسابات جهانی رقابت‌پذیری گذرانیده می‌شود، در ظرف 2 سال اخیر تاجیکستان 20 سینه بالا رفته. طبق ارزیابی فورم جهانی اقتصادی در بین 141 دولت به تحقیقات فرا گرفته شده زینه 50 را اشغال نمود. این نتیجه محض در زمینه عملی‌شوی لایحه‌های بزرگ در سمت مورد نظر به دست آمد و تطبیق باز چند لایحه دیگر در ساحه موقع تاجیکستان را باز هم بالاتر میبرد. زنده و سلامت باشید. ابونه شدن را حتما فراموش نکنید.